алейкум акаҷонои ман, апаҷонои ман, ҳама каса созе нағзен, саломатия созе. Чӣ гуфтаним акаҷонои ман, кадом даки устои ба таваи техника дар кораи марҳамат ба анами канал муроҷиат кунед. Сомонаи мо дар канал YouTube Хурик 90 мебошад. Касане ки мехоҳад обучения ёд гиранд ба таваи техника, маҳсулотҳои ҳаррӯзае ки мо истифода мебарем, стирани машина, холодильник или другого чизо. метавонанд ҳамин канал дастрас кунанд, обученияшон бепул осон фаҳмонида шудааст. Майлашқар дар амони худо боше. Ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед мечтаи дитага ака мақсад чӣ гуфтаниям ки ана кадомида дар кор ҳаст плиткаи дитага ки качестваш хуб, качестваш аъло, мақсад состояниш хуб, симуш огнеупорние ки гармии баланда намесӯза. касе харидор боша марҳамат мечтае ки 400 сомон меиста, мо ба нархи 150 сомон як моҳ кафолат метиҳем ки ҳамо роҳат када истифода мебара. ина бародаро номерои мо дар рӯи экран, агар доставка бигем, доставкаам ана оварда метиҳем. хуб дӯстони азиз, ҳатман тамоста буроед, метавонед ки мисол муроҷиат кунед ба ҳамин номеро, барои шумо мисол тайёр мекунем, сифати аъло ва кафолатш хати бародаро ҳатман бе аҳамият набошед, зиндаву сарбаланд бошед, канала дастгирӣ кунед. хуб